Ассалому алайкум дӯстони азизи ма, хушомаден ҳама каса ба канали ма. Ҳама каса созен хубен, подписчикои азизи ма, раҳмат барои дастгиритон, барои лайко, барои комментариҳои беҳтарин ки ҳамин хел меҳрубониҳо мекунед. Саломат бошен, худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша. Бо дастгирии шумо, бо суханҳои беҳтарини шумо ма қувват гирифта бо мехоҳам наворҳои нав ба нав барои шумо пешкаш кунам. дӯстони азиз, ман мехоҳам ки барои ҳамаи шумо, барои занҳое ки дар хона нишастанд, ҳамаи шуморо мехоҳам ки кор кунен, соҳиби ягон кор шавен, ки бекор нашинен, бо хунукӣ омадеста чӣ хеле дар хона зиқ мешавен. Мехоҳам як компанияи беҳтарина барои шумо пешкаш кунам. ин компанияда ҳеҷ вақт пушаймон намешавен аз кори кардагитон. номеро ки дар рӯи экран мондагиам, ҳамин хоҳарак да озода мода нависен, ҳамаи секретҳои ҳамин кора мефаҳмонад, тезда ба мисли хучон ҳамхел кора бо ҳамроҳи шумо пеш мебаранд. ҳозир ҳамаи гапоша мемонам, гӯш кунед чӣ хел муваффақ шудагиай. ҳамин хоҳарак шумо ҳам метонед духтаро кора пеш барен. ассалому алайкум бонувони азиз, рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошаду рӯзгоратон пур аз неъмат. бонувони азиз, ман Амонова Озодамоҳ, оиладор, соҳиби фарзанд, айни ҳол дар корейскии компанияи атомӣ кор мекунам. дар ин ҷо кор бениҳоят осон аст. дар ин ҷо хариду фурӯш кардан лозим нест. аз званияҳотон намеғалтен, балҳои шумо ҳеҷ гоҳ намесӯзад. ман тӯли 3 моҳ мешавад ки дар ҳамин ҷо кор мекунам. ҳар ҳафта маошҳои калоне аз ин ҷо ба даст мебиёрам. кораш бениҳоят осон аст. шумо регистратсия мешавен, 2 та дугонатона ба кор даъват мекунед. дар тӯли 6 моҳ ҳамагӣ як бор харид мекунед бо маблағи 100-150 сомони тоҷикӣ. ба ҳамин кори мо шурӯъ мешавад. шумо метавонед ки ба анамин 100 сомони расход кардаи худатон миллионҳо аз ин ҷо кор кунед. ман ҳам мисли шумо як зани хонашин будам. кор кардам. имрӯз зиндагии худро дигаргун карда истодам. шумо ҳам метавонед биёед ҳамроҳи мо кор кунед. дар ин ҷо на танҳо ҳар моҳ маош, балки саёҳат ба ҳама давлатҳо, падаркаҳои бениҳоят калон, мошин, ҳама чиз мондагӣ ҳаст дар ин ҷо. шумо фақат хоҳиши кор кардан дошта бошед, халос. биёед ба командаи ман ҳамроҳ шавед. дар командаи ман зиёда аз 500 нафар занҳои тоҷик кор мекунад. ягон ҷои дурӯғаш нест. мо ҳар ҳафта аз ин ҷо маош мегирем. шумо ҳам метавонед. ғайри маошу падаркаҳояш боз продуксияҳое дорад ки дар ҷаҳони якум ҷо меистодагӣ. ана ҳамин хемохеме ки шумо мебинед, бионувони азиз, барои 99 дарди инсон фоидабахш аст. барои касалиҳои рак, қанд, бефарзандӣ, давления, почадард, варикоз, тамоми дардҳои шуморо табобат мекунад. бонувони азиз, биёед ҳамроҳ кор мекунем. шанси худро аз даст надиҳед. номерҳое ки дар рӯи экран мебинед, марҳамат нависонед. як ҷоя корро пеш мебарем ва то маошҳои хуб баромаданатон дастгирӣ мекунем. духтарои нахоҳиш кардем, хоҳиши шуморо иҷро кардам. тарзи тайёр намудани питса ва тестаи питсаро чӣ хел мекунен, ҳамаша фаҳмонен. чанд нафартон хоҳиш карден, ма иҷро кардам. духтаро, ба мо лозима оби ширгарм 1 литр 500 миллиграмм. оби ширгарм 3 та питса мешава. нормални як рецептай 1 қошиқ сметана, 1 қошиқ майонез ва дрожжи, камтарак шакару намак. барои чӣ майонеза меандозем? майонез беҳад мулоими мягкӣ мекунад. баъд ҳами намак, шакарам беҳад нағзай барои дрожжа запахша мегира. баъд дрожж, 1 қошиқи дига сметана. сметанарам анами хел нағзай тестаи чида питсада. бо баъзе вақто ширкатиам мекунам духтаро. ширкатиам нағз мешава, не ки асос анами рецепт бамаза мешава. оби холи қатиам мекунан, ӯ хали рецепт чем ира бамазатар нестай. ҳами хамириш камтар қайиштарай. ира хамириш мягкӣ мешава. вақте ки ҳами питса пухт, питсара монен беста хунук шава, бо бубурен да пакета мигирен да микроволновка бумонен. меги ҳами хе питсаи бамазатарина худам пухтам. деимбора гарм мекунӣ микроволновкада, дадрини ҳами хе пакет салафанда. беҳад бамаза мешава бо питса. сраза гарму гарм питса мулоимаю, но хеле камтар всё равно мада ҳамун хелиш маъқула ки хунук меша, бо бамаза мешава. ин ҳам хе 3 та мекунем золача.
теста мераса хушрӯ мераса ҳамаи танаи тестаро камтар як қошиқ руған қати танашам хел чӣ мекунем руғанӣ мекунем ки да дастамон начаспа роскунида тамом вақте расидак руған питатса мекунам мулоими хушрӯбо мешавад теста дар даруни хамир намедозем орда руғана иҷада ман мондам хамирам расид рӯ гирифт начинкаоша тайёр дорум барои даруни питса чанд намуд питса мешавад духтаро ма барои гудако кадестаму барои худам гудаком ки чӣ хеле нағз мебинам ва ёда алоҳида питсара тайёр мекунам калбасаи бисёр доштагию помидор хеле болгарский хеле чизоша нағз намебинам лекин болгарский як таъми хича як бӯи хича мебурора дар питса маъқулай мада хушрӯ мебиёя ман ҳамон хел барои худам кадистам барои шумо ҳамаша нишон медиҳам 3 намуд питса 3 тарз мешавад бинен маъқултон боша тайёр кунед духтаро саломат бошен барои дастгиритон лайка фаромӯш накунед анам хел мегирем тунук мекунем якумша ма камтар ғавзтарак мекунам камтар барое ки диладорак биёя гудакора сраза мехӯранд нагиронашон баъд дигароша тунуктар мекунам ина тамошо кунед духтаро помидор хай майонез кетчупа ҳама мекунанд агар томат дошта бошен томат бикунен ҷои кетчупда беҳад бамаза мешавад ҳозир ман томат надоштам кетчуп кардам асос томат қати бобамазатар мешавад баъд намехе калбасаҳай гӯшти мурғай чизе ки шумо дошта бошен гриби боша гриби қати ҳам мекардам беҳад бамаза меомад чизе ки худтон дошта бошен мекунен болошда бо лаззатш бо мазза мешавад духовкара дар ҳарорати 250 градус мемонем мепазем мегирем намехе духтаро и дуюмгиша якумша духовкада мондам дуюмшам тайёр кардистам иша ҳозир бинен ма чӣ хеле мекунам иша авашной мекунам ҳами и пухта гози сирша болошда мекунам якумгиш инахе болгарскира ман кругли реза кардам бо шакли гирд ҳамаи ҷошта духтаро инамехел помидор бодринг иш ҳами авашной мебиёя кадоме ки мурғ намехӯра ягон калбаса намехӯра гӯшт намехӯра и барои анамои авашной и якумгишаи пухтак иша камтара ғавзтар ки сраза гудакҳо ҳозир мактаб омадагиянд мехӯранша тунуки бадаш бо зарар дора жилудкашонда ина духтаро сеюмгиша инам хел калбасаша бисёр кардам бо хости дили гудакҳо ина иш тунука ки мулоимак иша авашной кардам 3 намуд барои шумо дӯстони азизи ман бо хоҳиши худтон ина тарзи тайёр намуданша тайёр кунен нӯши ҷон кунен и як мотиватсия меша барои бонувони азиз духтаро барои шумо чӣ хеле маъқулае ки бо адабӣ гап занам ё бо забони ҳаррӯза гапмезадагӣ лаҳҷавӣ боша шумо да чӣ намуд маъқулае чӣ намуд шумо да тез мефаҳмен тарзи фаҳмондани ман маъқулай нависен комментарияда фикротона интизором барое ки чанд кас хост ки бо адабӣ гап занам ман худам бо лаҳҷаи ями ҳаррӯза гап мезанам ки ҳама ҳамин хел гап мезанад и хел фаҳмидани шумо да осонтар мешавад барои ҳамин ман лаҳҷавӣ гап мезанам хай бо ман мехоҳам ки подписчикои ман чӣ фикру андеша доранд дар комментария нависанд ина духтаро иҷа духтаро панкейк тайёр дорам беҳад бамаззаҳаям панкейк шири свежеро дидам гуфтам барои шумо ман тайёр кунам тамошо кунед ба мо дар корай 4 қошиқ шакар 2 дона тухм каме намак 4 қошиқ равған ва 1 қошиқча разрыхлитель агар надошта бошед ним қошиқча сода бигиред
баъд шир анам хеле 1 стакан 300 грамм стакани макалоне 300 грамм шир фарқ надора хунук гармш фарқ надора равған 4 қошиқа 4 қошиқ шакарай панкейки беҳад бамаза барои субҳонаи фарзандо ҳатман тайёр кунед. ҳам метавонанд ки бо ҳамроҳи худшон мактаб баранд. ина духтаро ширам ҳамроҳ мекунам охирон баъд орд. Орда ма бехтагӣ тайёр мондагиам ки мада осон шавад вақти тайёр карданам. хел ғавси тунукишоз нишон метиҳам. Агар ғавси бад шава панкейкотон ҳами абём метиҳава неким камтар хеле сахттар мешава. Ай орд бисёр вобастагӣ дора. Вақте ки нормал миёна на ғавси бад на тунуки бад шава он вақта хеле мулоимтарак мебиёяд мягкӣ мебиёяд. Ман хостам ки на ғавси бад шава на тунук. Ман дар чӣ гирифтам хеле бутулкаи специални барои кондитерский ҳастай ҳами доштам барои гуфтам корум осон шава тез тез мерезам да ҳеҷ ҷо намереза хушру аккуратне набинед чӣ хел пузиркӣ мекуна ку аллакай уже у тарафаш пухтагиай пузиркиёш калон калон мешава алобша ҳами на пасти бад монед на баланди бад миёна дар плита бошад плитара баланд монед дар газ баланди бадаш тез месӯзона хомпаз наёяд дарунаш барои ҳам мегӯм ки миёна монед пасти бадам намонед ки ба вақтона бисёр мегира. Иҷа ман сметана гирифтам бо ҳамроҳи осугушони молоко мегирам бо асал мехӯранд касе ки чизе ки дошта боша бо ҳаму бихӯрен беҳад субҳонае ки бақувватай. ربنا ألاق قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين دي أنت عند ина духтаро блендера пурсидем гуфтен чӣ хеле блендер қати гӯшт майда мекунӣ. Ман ин блендер қати мекунам инами намудай бошай майдакай ма пур намекунам ма ми камтарак инами қа гӯшта майдаи хеле чоркунҷа кубик реза мекунам нагрузкаш наметиҳам ами хушрӯ майдаш мекунам бо чанд паток мекунам да мисол ами хӯроке ки ҳозӣ мепазам ҳамуда мекунам барои запас агар фарш тайёр карда монам ба мясорубка бисёр мезанам барои не пилмен мантуро бисёр ба гӯшти реза мекунам агар ягон вақти дар кор боша хай зарур бошам вақти резакунӣ надошта бошам баъд ба ҳами мекунам не ки пилменам фақат ба ҳами блендер мекунам ин ҳами намудай бошай 300 волташ 300 ватт баъд духтаро гази плитама пурсиден ма ҳозир яка атмосфераи кухнима нишон метиҳам гази плитаи ма ин ҳами намудай артел ина артелай иҷада газча мондам шир пухтам иҷадам шир пухтам 10 литр шир овардам ай қишлоқ беҳад широи зурай мо ҳамунҷа заказ мекунем меёра қаймоқша бинен духтаро хайра бинен зарди шава и қаймоқи бамазза ман қаймоқи бамазза мегӯм агар не қаймоқирам нест ма ҳавасам мекунада хеле қаймоқи рӯи шир бо таъмаш вообще дигарай ина духтарако гуфтен ма гази плитама нишон додам артел баъд чиз мара гуфтен ба чӣ мепазен ман ҳозир ба ина пухтестам ма ба одил пухтестам барои чӣ буген барое ки и гази плитара мада падарка овардам ида бинед 3 та газ дора 1 та плита дора ира падарка овардан чӣ будай газаш комбинировани будай гази плиташ ина бинед иҷада иш плитаи духовкаяй иш болои духовка поёни духовка мешаку и болош спирал будай поёнаш ваяй газ ай ҳами сабаб болош плитаи поёнаш спиралай
ма ҳеҷ пухта натонистестам. И дар ҳавлӣ боша ки бигирӣ гази тари балон бизаниша поёншам истифода бурда битонӣ. ма ҳозир поёнира истифода бурда натонистестам, барое ки надорум гази плита. Хеле майдача газ дорум, у газай хеле балон надорум. барои ҳамин ман натонистестам. ҳозирашда одилда мепазам. ина духтаро ма ҳозирашда одил духовкара истифода бурдистам, барое ки духовкам поёниш спиралай, бо поёниш газай, болош духовая ҳамун плитаҳай спирал дора, поёниш надора. ҳамин ҳисоб пухта наметавонам дар ӯ дар и пухтестам. вая фурӯшда мондагим духовкаи навма кадоме ҳавлӣ дора, ҳавлӣ дорода нағзай балони газ қати духовкашам истифода мебаранд. ира ҳозирашда одил кати истифода бурдистам. иҷа инам банкҳои маҳкам кадаги май духтаро, иҷа ис ҳама чи ҳамиҷа мондагиай кухнидай, ҳамиҷа одилам духовкарам ҳамиҷа ин навай бисёр истифода бурдагӣ нестам. ин духовкаи пешина нестай. одилое ки баъд буромад ҳамуай. пешинаш камтар рангаш дигар хелтаре тари сирхчаи бадай, сирхи баландай. инам хе духтаро ҳами ҳозирашда ба ҳамин истифода бурдистам. и як подписчикам пурсед чӣ хеле духовка истифода мебаред. ҳозирашда ҳамия истифода бурдистам. ҳами камтар хай ғам метия қинай пухтан дар иву хай чиқа аҳамият мети, чиқа вай мекунӣ. дили духовкара меёвида ҳами бифаҳмумша мегида ягон нозукиша ки хато накунӣ дарав месӯзонай духовкаи ман. духтаро ҳами духовкаи артеле ки наваи нами мада падарка овардаан аз ӯзбекистон овардагиам, прямои аз ӯзбекистон барои ҳами комбинировани ғалтидагие. поёниш газ, болош плита, болош ҳами духовкара дар назар дорум. болошда якта плита дора, сета газ дора. дирини духовкара дар назар дорум ки болош спирал дора, поёниш газ қати бояд истифода барӣ. барои ҳами арзонтар мефурӯшумша дар ҳами тоҷикистон 2800 сомонаи артел ҳами духовка ма арзонтар метиём. 1800 сомонда метиём, 1000 сомон арзон метиём. касе харидорӣ куна барои ҳавлӣ беҳтаринай булочкаҳои ходок мегирам, ай пайкар мехарам. баъд хадин да мемонам бисёр мегирам. баъд мактаб да намхе ходок тайёршон мекунам. беҳад бамаза мешава. микроволновкада як бор мемонам мегирам, мулоим меша. инам ҳалолак худам тайёр карда метиёмшон. саломат бошен дӯстони азиз ки то охири навора ҳамроҳи ма буден. худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад.